салом ба ҳама мухлисони дастаи беҳтарини олам. Барселона марҳилаи нави омодашавӣ ба мавсимро оғоз кард. Агар то ин дам машқу тамрини бозингарон бидуни бозиҳо буд, пас акнун баргузории рақобатҳои дӯстона оғоз мешаванд. Рақиби якуми мо дар ин роҳ дастаи Арсенали шаҳри Лондон шуд. Чанд лаҳза пеш рақобат ба анҷом расид. Ҳар касе ки имконоти тамошо кардани онро дошт, хулосаҳои худро дорад. Мо бошем мисли ҳамеша ҳар як бозиро ба риштаи таҳлил мекашем. Бо дастгириҳои шумо албатта. лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, тамошои бозиҳои рафиқонаи Барселонаро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ба шумо чунон менамуд ки хави барои ин бозӣ стили аз ҳад кушодро интихоб кард. Бозии Барселона бар зидди Арсенал ҳамеша ҷашнро ба хотир меоранд. Дар ҳол ба ёди мо голи ғалабаовари Беллети дар финали Лигаи Чемпионҳои соли 2006 меояд. Имкониятҳои аз даст додаи Терри Анри барои қаҳрамонии он вақтаи мо кӯмаки бузург расонд. Ӯ гӯё медонист ки оянда ба дастаи Барселона мегузарад. Бармегардем ба рақобати имрӯза. Ба тартиб дар бораи ҳама ҳарф мезанем. ҳаятҳое ки дастҳо интихоб кардан гуногун буд. Агар мо ба ҳаяти аввалияи рақиб назар афканем, чунон менамояд ки бозингарони асосии худро Микел Артета ба майдон овард. онҳоеро ки дар ихтиёри худ дошт, мутахассиси испанӣ истифода намуд. аз бозингарони асосии мавсими гузашта танҳо Мартинелли набуду халос, аммо Хави ҳаяти омехтаро ба майдон овард. мисол дар канорҳои хатти дифоъ Дест ва Алонсо бозӣ мекарданд ки футболбозони асосӣ нестанд. Абди ҳам аз аренда баргашт, ӯ ҳам асосӣ нест. Ориол Ромео дар ҳаяти аввалия ба майдон омад. асосиҳои мо ба мисол Де Йонг, Дембеле, Балде, Жуэл Кунде дар ҳаяти захиравӣ монданд. аз нигоҳи ҳаяти аввалия Арсенал бозингарони беҳтарини худро ба майдон овард. Хави бошад асосиҳо ва захиравиҳоро омехта карда ворди рақобат сохт. Абде дар голи якуми дидор ки онро Левандовски зад, нақши муҳим дошт. ӯ дар ин гол тӯбро аз маркази майдон то дохили ҷаримагӯҳи рақиб бурд ва ҳаракатҳои ҷолиб намуд. аммо голе ки дар он ҳисоб баробар шуд, хатти дифоъи мо хеле заиф бозӣ кард. тӯбро дифоъгарони мо ба Букайо Сака тӯҳфа карданд. иштибоҳ номи дуюми ин бозӣ буд. баъдан дарвозабони Арсенал ҳам хато карду зарбаи на он қадар сахти Рафиня бо гол анҷом ёфт. то анҷоми нимаи аввал Хаверс аз Арсенал ҳисобро баробар кард. дар қисми дуввум Хави тағйиротҳои зиёдро ворид кард. ба майдон Балде, Дембеле, Ансу Фати, Ферран, Кейсе, Роберто, Де Йонг, Кунде, Эрик, Фермин ворид шуда. аз майдон Тер Штеген, Дест, Араухо, Педри, Левандовски, Гюндаган, Кристенсен, Абде, Алонсо, Ромео ва Рафиня гирифта шуданд. дар қисми дуввум маълум гардид ки бозингарони мо бо сабби хеле зиёд бозӣ накардан то ҳол ба худ наомаданд. ман ин ҷо танҳо фактҳоро гуфта истодам. ягон грам парво накунед, ин аввалин бозии рафиқонаи мост. Барса ва ба Хави бовар кунед. ба Тросар албатта офарин. дубли ӯ Арсеналро дар ин рақобат пеш бурд. онҳое ки аз байни футболбозони захиравӣ ба майдон омаданд, Ферран Торрес худро беҳтар нишон дод ва як гол зад. аммо аз захиравиҳои Арсенал ҳам Фабио Виера ба задани гол шарафёб шуд. ба мо ғалаба не, таҷрибаи бозӣ лозим буд ки онро гирифтем. ҳамин Арсенал ҳам ӯ рӯзако аз МЮ дар якумин бозии рафиқонаи мавсим шикаст хӯрд. ина дуюмаш беҳтар шуд. аз мо ҳам ҳамин тавр мешавад. ин танҳо як марҳилаи санҷиши бозингарон ва схемаҳои нав мебошад. бовар дорам ки Хави аз дидор хулосаҳои дар кории худро баровард, ба худ қайд намуд ва аз паси ислоҳоти хатоҳо мешавад. ин бозиҳо барои ҳамин лозим ҳастанд. аз ҳама хатоҳои зиёд дар бозии имрӯза дар хатти дифоъ дида мешуд. 5 голро сар додан зиёд аст ҳатто барои бозии рафиқона, аммо бозам мегӯем ки ин танҳо як бозии санҷишӣ аст. аз бозиҳои рафиқона хулоса баровардан кори на он қадар оқилона аст, аммо дар онҳо метавон қолаби бозии даста ва имкониятҳои онро барои мавсими нав баҳо гузошт. албатта аз як бозӣ чунин андешаҳо пайдо намешаванд. дар бозиҳои навбатии рафиқона мо пай хоҳем бурд ки Барсаи мавсими нав чӣ гуна хоҳад буд. мақсад аз ин бозиҳо ғалаба кардан нест, мақсад роҳ ҷустан ба сӯи ғалаба мебошад. барои Арсенал ин бозии чоруми пеш аз мавсимӣ буд, барои мо бошад танҳо якум. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Barca TV-ро дастгирӣ намоед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров. хайр бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.